салом мегӯем ба ҳама он нафароне ки китобдӯст ҳастанд, китобхон ҳастанд ва ба мутолиа намудани асарҳои гуногун шавқу рағбат доранд. Барномаи мо дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ки бо дастгирӣ ва ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, пешкаши шумо мегардонем ва мо мехоҳем ин навбат бо яке аз наврасони соҳиби истеъдод ки ба китобу китобхонӣ майлу рағбати зиёд дорад ҳамсӯҳбат гашта шуморо бо ҳунару маҳорати ӯ ошно гардонем. моро ҳамроҳ бошед. ман Мирзоя Мавлуда мебошам. дар мактаби дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 дар синфи ҳафтум таҳсил мекунам. ташаккури зиёд. аз синфи чандӣ, яъне аз чандсолагӣ ба китобхонӣ рӯй овардед? ман ҳанӯз аз синфи панҷумӣ ба китобхонӣ рӯй овардам ва китобхониро бисёр дӯст медорам. читаве ки бузургони мо гуфтанд, китоб манбаи дониш мебошад. китоб хуштарин чиз дар рӯи дунё буда, китобхон хушбахттарин шахс дар рӯи дунё мебошад. аз ин рӯ ман китобхониро бисёр дӯст медорам. читаве ки ҳамаи мову шумо шоҳид ҳастем, дар ҷумҳурӣ дар тамоми манотиқи кишварамон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ роҳандозӣ гардидааст ва мехостем донем ки ҳамин озмун дар мактаби шумо чӣ гуна гузашт? дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ аз мактаби мо тамоми хонандагон иштирок доштанд, яъне озмун дар дараҷаи олӣ гузашт. ман низ дар ин озмун бо тавсияи директорамон номнавис шуда будам. сазовори ягон ҷой гаштед? бале, ман дар ин озмун сазовори ҷои якум гаштам. хеле хуб. мегуфтед ки шумо дар кадом номинатсияи озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок кардед? ман бештар дар номинатсияи насри классикӣ ва муосир иштирок намудам. шумораи китобҳои хондаи ман дар тӯли соли 2019 ба 60 адад мерасад. пеш аз ин чӣ? пеш аз ин ман китобҳои хурд мехондам ва андозаи умумии онҳо, яъне шумораи умумии онҳо ба 30 мерасид. яъне шумораи умумии онҳо ба 90 мерасад. ба 90 мерасад. аз кадом нависандаҳо шумо китоб хондаед? ман бештар китобҳои яъне шоирони машҳурро хондам. ба мисоли Саъди Шерозӣ, Садриддин Айнӣ, Мирзо Турсунзода, инчунин Луқмони Ҳаким, боз Абулқосими Фирдавсӣ ва ғайра шоирони машҳури ҷаҳонро хондам. инчунин китобҳои русӣ ва хориҷиро низ мехонам. яъне шумо на танҳо аз адабиёти шоирони форсу тоҷик, балки аз адабиёти ҷаҳонӣ бархурдор ҳастед? бале. бештар кадом китобҳоро дӯст медоред? бештар ба ман китобҳои Гулистон, Баҳористон, Бӯстон ва ғайра китобҳое ки барои мо бисёр зарур аст, бисёртар дӯст медорам. ман китоби Гулистони Саъди Шерозиро хондам ки он аз 8 боб иборат мебошад. Гулистони Саъди Шерозӣ яъне аввал аз муқаддима сар шуда сухан дар бораи дониш, инчунин дар бораи маърифат меравад ва дар ин китоб дар ҳикояҳои зиёде дар бораи инсондӯстӣ, инсонпарварӣ ва ватанпарварӣ рафтааст. мисол яке аз шеърҳои Саъди Шерозӣ ки хеле машҳур мебошад, дар Созмони Милали Муттаҳид, дар пешутуқи Созмони Милали Муттаҳид бо ҳарфҳои заррин навишта шудааст, ки ин шеъри бани одамӣ мебошад. бани одамӣ аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. ту ки аз ғами дигарон беғамӣ, нашояд ки ниҳанд номат одамӣ. ташаккури зиёд. боз дар бораи ин китоб чӣ гуфта метавонед, дар бораи худи асар? яъне читое ки ба мо маълум аст, Саъди Шерозӣ 30 соли ҳаёти худро дар сафар гузаронидааст ва дар китоби Гулистон дар бораи сафарҳои ӯ нақл карда шудааст. Саъди Шерозӣ ин китоби худро соли 1257 таълиф намудааст. лаҳзаҳои ҷолиби ҳамин асарро гуфта метавонед? кадом лаҳза бештар ба шумо писанд аст? яъне лаҳзаҳои гуногун ба ман писанд омаданд. яке аз лаҳзаҳое ки худи ҳозир баён намудам дар бораи одамӣ, яъне бани одамӣ мебошад ки барои ман бисёр писанд омад. дар ин ҷо Саъди Шерозӣ инсондӯстӣ, инсонпарвариро хеле дар дараҷаи олӣ яъне баён намудааст. аз ин рӯ ман ин лаҳзаашро бисёр дӯст медорам. чуноне ки ба ҳамаи мо маълум аст, Абдураҳмони Ҷомӣ як асари ниҳоят машҳур дорад, ки ин асар кадом асар мебошад? асари машҳуртарини Абдураҳмони Ҷомӣ ин китоби ӯ Баҳористон мебошад. хуб, дар бораи Баҳористон маълумот доред? бале, китоби Баҳористон яке аз китобҳои дӯстдоштаи ман мебошад, ки он пайравӣ аз Гулистони Саъди Шерозӣ навишта шудааст. китоби Баҳористон аз 7 боб иборат мебошад. Абдураҳмони Ҷомӣ ин китоби худро барои писараш Зиёиддини Юсуф навиштааст. вақте ки писари ӯ хурд буд, Абдураҳмони Ҷомӣ мехост ки ӯ аз ҳамаи илму дониш бархурдор бошад. аз ин рӯ ба ӯ Гулистони Саъди Шерозиро меомӯхт. дар ин давраҳо Зиёиддин Юсуф яъне танқисӣ мекашид ки калимаҳое ки дар китоби Саъди Шерозӣ яъне таълиф шудааст, онро
аз хун намояд ва Абдурахмони Ҷомӣ яъне мушкилии писарашро дида чун ғамхории падар ӯ китоби дигарро дар пайравии Гулистони Саъдии Шерозӣ менависад ки онро Баҳористон ном мегузорад ва Баҳористон аз қисмҳои гуногун иборат мебошад ки аз ҳама қисми ба ман писандида яъне ба ман писанд аст ин насиҳат барои фарзанди ӯ мебошад. Дар ин боб ӯ ба фарзанди худ дар бораи инсондӯстӣ инсонпарварӣ ва ёрӣ бар дигарон насиҳат намудааст ва ин қисм ба ман хело писанд омадааст. Умуман ин китоб аз 7 боб иборат мебошад ва бо муқаддимааш 8 бобро ташкил медиҳад. Яъне боби якум дар бораи сухан дар бораи дарвешон, боби дуюм сухан дар бораи ёрӣ ба дигарон, боби сеюм дар бораи яъне ҳикояҳои тамсилӣ ки дар бораи ҳайвонот навишта шудааст, боби чорум дар бораи яъне ҳукмронии подшоҳон ва вазирон, умуман одамоне ки вазифаи калон доранд, боби панҷум дар бораи яъне дар бораи ҳамаи ҳайвоноте ки вазифаҳои баландро иҷро менамоянд, дар бораи шахсоне ки яъне худпараст ҳастанд, дар бораи онҳо насиҳатҳои гуногун навишта шудааст. Ва боби ҳафтум бошад дар бораи худи Абдурахмони Ҷомӣ ва зиндагии писари ӯ маълумот дода шудааст. Дар боби ҳафтум устод Абдурахмони Ҷомӣ ба писари худ чунин гуфтааст: Зиёддини азизам, ту ҳамеша аз яъне барои инсонпарварӣ ва инсондӯстӣ ҳамеша кӯшиш намо ва илму донишро дар дараҷаи аввал гузошта ба ҳамаи он шахсоне ки бо ту ҳастанд ба онҳо эътимоди зиёд набанд ва бо он шахсе ки ба сафар мебароӣ аввал бо ӯ ҳамсӯҳбат шав ва онро шинос ва ин бобаш ба ман бисёр писанд омадааст, зеро ба мо насиҳат мекунад ки дар ёфтани дӯст бисёр ҳушёр бошем ва ҳамеша инсондӯстиро пешаи худ намоем. Хеле хуб мегуфтед ки Абдурахмони Ҷомӣ Баҳористонро дар муддати чанд сол навиштааст? Биштар гуфтем, Абдурахмони Ҷомӣ ин китобро барои писари худ навиштааст ва ҳанӯз писари ӯ вақте 6сола буд қории Қуръон шуда буд ва китоби Гулистонро низ хуб хонда метавонист ва вақте ки ба мушкилӣ дучор шуд, Абдурахмони Ҷомӣ ҳанӯз аз синни 7солагии ӯ китобро навиштанро шурӯъ намуд ва тақрибан ӯ дар синни 10солагии Зиёддин китобро ба охир мерасонад. Яъне дар муддати 3 сол. Шоҳномаи Фирдавсиро хондаед? бале, шоҳнома яке аз китобҳои машҳуртарини Абулқосими Фирдавсӣ мебошад ва ин китоб низ ба ман бисёр писанд аст. Шоҳнома тақрибан 60,000 байтро дар бар гирифта, достонҳои гуногунро дар бар мегирад ки достонҳои аз ҳама машҳури он достони Рустам ва Суроб, достони расидани Суҳроб ба Дижи Сафед, достони Беҷан ва Манижай, Лайлӣ ва Маҷнун ва ғайраҳо ба қалами Абулқосими Фирдавсӣ тааллуқ доранд. Ташаккури зиёд. Мо шоҳид гаштем ки шумо аз осори адибони классик ба худ маълумот доред ва умедворим ки дар оянда низ шумораи китобҳои мехондаи шумо боз ҳам зиёдтар мегардад ва дар озмунҳои зиёд низ иштирок хоҳед кард. Ташаккур зиёд. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии Фуруғи Субҳи Доноӣ ки дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноӣ баргузор мегардад ва инҷо мо шуморо тавонистем бо ҳунару маҳорати як наврасисҳои бисёри дигар ошно гардонем. То барномаҳои навбатӣ, хайр.